салом дӯстон, ояндаи Неймар норӯшан боқӣ мемонад. Аз як тараф ин футболбоз метавонад дар дастаи Пари Сен-Жермен боқӣ монад, аммо аз ҷониби дигар худатон қазоват кунед, ӯ дигар ба кӣ лозим аст? Футболбозе ки 50 миллион дар як сол мегираду фоидааш дар майдон кам бошад, пас чаро ӯ бояд дар сафи парижиё монад? Ин гуфтаҳоро шояд ҳар шаб президенти дастаи шаҳри Париж такрор ба такрор гӯяд. Давоми чанд рӯзи охир хабарҳои рафтани Неймар аз ПСЖ хеле зиёд пайдо шуданд. Ин хабарҳо ҳар қадар зиёд бошанд, дақиқан ба маоши Неймар расида наметавонанд. Ба 50 миллион расидан хеле душвор аст. Тибқи маълумотон Неймар ҳам нақшаи рафтани худро кашида истодааст. Имрӯз мо дар бораи ҳамин ва дигар хабарҳои муҳим гап мезанем. Дӯстон, тамошои ҳамаи бозиҳои варзиширо шумо метавонед бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Неймар пай бурдааст ки дар даста эҳтиромашро ба ҷо намеёранд. Гузашта аз ин суханҳои президенти дастаи ПСЖ ба Неймар писанд наомаданд. Насри Ал-Хилайфӣ чанд вақт пеш дар яке аз мусоҳибаҳояш ишора кард ки аз ҳамаи бозингарон дар мавсими нав бозии беҳтарро интизор аст. Ба монанди мавсими гузашта ӯ дигар танбалҳоро дар дастаи худ тоқат нахоҳад кард. Неймар яке аз танбалҳо гуфта мешавад. Ӯ бешакку тардид маҳорати бузург дорад, аммо осебпазирӣ ва ба истилоҳ тусовшик буданаш ҳамеша ба ӯ халал мерасонанд. ӯ дигар кӯдак нест, 30 сол дорад, агар фаромӯш карда бошед. Ба назарам Неймар туби тиллоро дигар дар шаби хобашам намебинад. Ҳатто дар хобам туби тиллоро бо ӯ арзанда намешуморанд. Ба ПСЖ лозим аст ки масъалаи маошро дар даста ба назму тартиб дароранд, вагарна бо қоидаҳои молиявии УЕФА мушкилиҳои ҷиддӣ хоҳад дошт. Неймар бо музди меҳнати 50 миллионаи худ метавонад бо суръати кайҳонӣ аз сайф парижиё бипарад. Барои ӯ чанд варианти давом додани карьерааш мавҷуд ҳастанд. Айни ҳол гуфта мешавад ки Челси яке аз талабгорони ин футболбоз дониста мешавад. Неймар дар Фаронса ки баъзе вақт бозиҳо бо суръати сангпӯш мераванд, ҳар моҳ осеб мебардошт. Дар Англия шояд ҳар соат осеб гирад. Дастаи дигари мехостаи ӯ Ювентус аст. Намедонам Погба ва Неймар дар як ҳайат дастаро метавонанд ба умқи чуқурии калон баранд. Як масъалаи дигари муҳим Месси аст. ӯ ба хотири Неймар ба Париж омад. Агар футболбози бразилӣ равад, пас Месси магар мотиватсияи бозиро аз даст намедиҳад? Хулосаи гап, 222 миллиона айни ҳол дар ПСЖ аст ва шояд номус карда натиҷаҳояшро беҳтар созад. Арсенал ҳамлагари марказӣ харид. Ӯ дар кор буд. Дигар Абамеянг нест, Ляказет нест, Анри Кайҳост ки ба корномааш нуқта гузоштааст. Ба Лондон Габриэл Жезус меравад. Медонед чунон менамояд ки ҳамлагари бразилӣ дар Сити қурбони андешаҳои тактикии Гвардиола шуд. Ӯ чандин вақт дар мавқеи барои худаш бегона бозӣ мекард. Бегона инҷо гуфта вингери канори чап дар назар дошта мешавад. Ҳамчунин дар баъзе аз ҳолатҳо Жезус дар мавқеи ҳамлагари рақами 9 Фиреби бозӣ мекард. Чунон менамояд ки маҳоратҳои асосии футболбоз дар Сити истифода карда нашуданд. Артета ин футболбозро хеле хуб мешиносад. ӯ замони дар Сити буданаш бо ин футболбози бразилӣ шиносоӣ пайдо кард, бо ӯ кор кард ва маҳоратҳои хубашро медонад. Аз ин рӯ Микел Артета футболбози мазкурро ба Лондон меорад. Арсенал бозингареро ба сафи худ меорад ки бо Премер-лигаи Англия шинос аст. Ҳарчанд ин футболбоз дар Премер-лигаи Англия ҳамчун голзани моҳир ном набароварда бошадам, дар сафи Арсенал ин футболбоз метавонад ба чунин нафар табдил ёбад. Чунки дар Арсенал айни ҳол маҳз чунин футболбоз намерасад. Ин трансфер ба нафи худи футболбоз намешавад. ӯ дар Арсенал вақти зиёди бозиро пайдо мекунад. Ин фурсати бозие буд ки барояш дар сафи Манчестер Сити намерасид. Бо назардошти омадани Холланд ба сафи шаҳриё, Жезус дигар ба Гвардиола лозим нест. Нархи трансфери мазкур 45 миллион евро хоҳад буд. дастҳо аллакай ба мувофиқа расиданд. Ягона чизе ки боқӣ мондааст он мебошад ки байни бошгоҳ ва футболбоз бояд шаҳрнома имзо шавад. Чанде баъд ин хабар статуси расмӣ пайдо хоҳад кард. Бернардо Силва мехоҳад корномаи худро дар дастаи Барселона идома бидиҳад. ӯ чунин хоҳишро дар фасли зимистонаи трансферӣ баён намудааст. Дар ҳоле ки намояндаҳои дастаи каталонӣ барои имзои шаҳрнома бо Ферран Торрес ба Барселона омаданд, Бернардо Силва хизматҳои худро ба ин даста пешниҳод кардааст. Футболбози португалӣ ба тарафи намояндаҳои Барса гуфтааст ки бозингаре хеле хуб мехоҳад дар Барса бозӣ кунад. Он вақт дар Каталония ин гуфтаҳои Силваро ҳамчун ҳазл қабул карданд ва аммо маълум шуд ки баъд аз чанд рӯзи ин ҳодиса ба телефони яке аз роҳбарони Барса як паёмаке омадааст ки чунин аст: агар шумо имконияти харидории маро дошта бошед, метавонед ин имкониятро истифода баред.
гуфта мешавад ки Бернардо Силва аз кӯдакиаш орзуи бозӣ кардан дар Барселонаро доштааст. гузариши Бернардо Силва дар як ҳолат имконпазир мешавад агар Барселона Френки де Йонгро ба дастаи Манчестер Юнайтед фурӯшад. дар ин ҳолат хизматҳои бозингари португалӣ ба каталониҳо лозим мешаванд. нархе ки каталониҳо барои фурӯхтани нимҳимоятгари нидерландӣ ба даст меорад, онро дар бозори трансферӣ барои ҷалби Силва сарф хоҳад кард. нархи ҳардуи бозингар тақрибан якхел аст. як хабаре баромад ки аз шунидани он мӯйҳои саратон шах мешавад. Муҳаммад Салоҳ корномаашро дар дастаи Реал Мадрид идома медиҳад. ин маълумот ҳарчанд аз нигоҳи аввал аз рӯзномаи занакӯи лаби об ба чашмам расад, дар асл метавонад асоси воқеӣ дошта бошад. худатон қазоват кунед. Ливерпул ва Салоҳ дар масъалаи шартномаи ӯ қариб як сол ҳаст ки ба мувофиқа расида натавониста истоданд. гузашта аз ин омадани ҳамлагари уругваи Дарвин Нунес метавонад авторитети Салоҳро дар дастаи мерсайдӣ кам намояд. рафтани Манеро ҳам ҳеҷ кас пешгӯӣ намекард, аммо ҳуҷумкунандаи сенегалӣ акнун дар Мюнхен то сар шудани мавсим оби ҷав хӯрда мешинад. гуфта мешавад ки агар дастаҳои дигар ҳудуди 70 миллион евро ба Ливерпул пешниҳод кунанд, дастаи кишвари Англия онро қабул хоҳад кард. талабгори асосии Реал Мадрид дониста мешавад. онҳо баъд аз нокомӣ ба ҷалби Мбаппе ва Холланд мехоҳанд ҳадиақал як ситораи саршиносро ба сафашон ҷалб кунанд. аслан Салоҳ мехоҳад аз Реал қасд ситонад ва ҳатто хабарҳои рафтани ӯ ба Барса ҳам баромада буданд. шояд акнун бозингари мисрӣ ҳамаи ин фикрҳои қасдгириро як тараф монда ба масъалаи таваҷҷӯҳи Реал диққати ҷиддӣ диҳад. ниқорсизонӣ метавонад дар бозӣ бо ПСЖ ва бар зидди Рамос сурат гирад. ба ҳамин тамом боридарам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обнаждаро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.